дар як мусоҳиба гуфтӣ, ки модарам гуфтанд, ки ман инқадар мехоҳам, ки ту духтур бошӣ, қадар зеби духтурӣ дорӣ. Барои ман савол ин аст, ки барои чӣ падару модари мо дар симои як духтар фақат духтуру омӯзгориро мебинанд, ё ки дар симои фарзандҳояшон фақат духтар не, писару духтар умуман фарзандҳояшон фақат касби омӯзгориву духтуриро мебинанд. модари ман намедонам муаллима будани мана мехоҳад ё не. Ман медонам, ки барои чӣ он кас духтур, барои чӣ ки падари ман тез касал мешудам. Мо ҳатто ёдам ҳаст, ки нимои шаб ҳамшира кофтанӣ мерафтем, панҷакен баки аз куҷо бале ким ки занг мезем дер нашуда бошад, шавҳар дорад, меомада бошад, кӯдаки майда дорад, не ин намешавад. ҳам хеле мушкилиҳо буд. Ба модари ман ҳама вақт мегуфтанд, ки ту як касе шав, ки мақсад мо ниёзманд набошем. Ба ёдам ҳаст, ки ман ҳар вақти ман намедонам чӣ ба ҳар вақте либоси сафед мепӯштам, баъд модари ман ҳамхел мегуфтанд, ки ваҳ дар назари он кас ман фаришта метофтам ва мегуфтанд, ки ту бояд духтур шавӣ, ту ҳамахел мезебад. Туи шапкои чӣ доштем? Чӣ мегӯянд шапкае ба тоҷикӣ? Мурди нозана медони шапка. Ха шапка ба омафа кулоҳ ҳозир мегӯям, ҳоле мегӯянд кулоҳ чӣ? Шапкаи сафед мепӯштам зимистонӣ, ба мегуфтам чӣ хел ту хушрӯй шудӣ, чӣ хел. Ба он кас бисёр мехостанд, ки дар чизи сафед мана бинанд, хилатҳои сафед, шамон чӯи сафед. Дар мо мегӯянд як матал аст, ки бале ҳар моли мардум аст. Ту духтури як нафари дигар мешӣ вақте ки шавҳар мекунӣ. Мақсади ҳамон касам ҳамин хел буд, ки мумкин падари ҳамаи шавҳари ту мисли падари ту аст. Инҷоша фикр мекардам. Бале.